дуруди бепоём, ҳамдиёрони гиромӣ, имрӯз барои шумо аз окорочка як намуд хӯрок тайёр мекунем, ки ба таъмаш мисли шашлик мебошад. марҳамат, таваҷҷӯҳ намоед. барои ин мо пеш аз ҳама ним кило ё 1 кило умуман вобаста ба диди худатон, ки чӣ қадар нафар ҳастед. окорочкаро шуста аввал майонез мекунем. чунки дар ин ҷо дар олмон бештар аз майонез дар вақти маринад кардан истифода мебаранд. агар шумо шабона инро кунед, боз беҳтар мешавад, ки рӯзона пухта гиред. вале ҳозир ман инро мекунаму мепазам. аввал майонез медозем. сипас мурч мерезем. зира ҳам мумкин аст, вале рости гап дар олмон зираро истифода намебаранд. мурчу намакро омехта карда бо ҳам, яъне ки ҳар як донаи окорочкаро мо бо ин майонезу намаку мурч меомезем, омехта менамоем. боз таъкид мекунам, ки агар шумо кадбонуҳои меҳрубон метавонед, ки инро шабона кунед ё ки 2-3 соат пеш аз пухтанатон, боз ҳам беҳтар маринад мешавад. акнун ин окорочкаи маринад кардаамонро бо коғази пухтупаз мепечонем аз ду тараф. аҳамият диҳед ҳатман, яъне ки рӯяш бояд луч набошад вақти пухтан дар тафдон, дар ҳарорати 180 градус. дӯстони азиз, марҳамат, ба шумо иштиҳои том мехоҳем. бо мо бошед.